ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоварӣ омода сохтам, ки баъд аз тамошо карданашон дар ҳайрат меафтед. аммо шумо дӯстон ба ин роликҳо бовар доред ё ин ки на, инро худи шумо дар комментария менависед. ба канали мо обуна мешавем дӯстон, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ба хабарҳои дар таги ин ролик буда гирем агар дӯстон, гӯё ин ки дар ин хона полтургейст зиндагӣ мекарда бошад ва соҳиби ҳамин хона якчанд вақт пеш нопадид шуда буд ва то ҳол ӯро ҳеҷ кас наёфтааст ва ин камераро бошад дӯстон аз даруни хона ёфтаанд. дарозии ин ролик дӯстон тақрибан 3 минут аст. ман ин роликро ягон ҷояшро набуридам ва монтажам накардам, барои он ки худи шумо бинед ва хулосаатонро бароред ва фикрҳои шумо оиди ин чи аст дӯстон метавонед дар комментария нависед. Вот. ин видеои хелом аҷиб ва даҳшатнокро бошад дӯстон, аз камераи видеорегистратори як меҳмонхона дар Ҳиндустон ба навор гирифтанд. дар ин ҷо чӣ хеле ки мудда истоем дӯстон, ин кӯдак ба ҳар яке аз ин комнатаҳо омада чизеро тақсим карда истодааст. ва бинед дӯстон ки вақте ки ин кӯдак дар ин комнатаро мезанад, дар кушода мешаваду аз дарун як чизи хелом аҷиб ба мисли сиёҳӣ бо қувваи бениҳоят баланд ба ин кӯдак мезанад, ки ин кӯдак аз тарси хелом зиёд аз ҷояш хеста мегурезад. ин видеоро бошад дӯстон вақтҳои пеш ба навор гирифтанд. мумкин аст ки ҳар яке аз ин шумо ин роликро дида бошед, лек боз як бори дигар мегузарем.
дар ин ҷо чӣ хеле ки мудда истодем, ҳамаи ин одамҳо дар як церкв ҷамъ шуда дуо хонда истоданд. ва бинед дӯстон ки дар ин ҷо дар як муддати кӯтоҳ рӯи ин зан ба мисли рӯи шайтон мешавад ва боз мисли аввалааш мешавад. дар ин ҷо чӣ хеле ки мудда истодем, чашмони ин зан дар як вақти кӯтоҳ равшанӣ медиҳад. барои ҳамин ҳам бисёре аз одамҳо дар комментатори ҳамин ролик мегӯянд ки мумкин аст ки дар даруни ин зан ҷин даромада бошад. вақте ки онҳо ин дуоро хонда истодаанд, ин ҷин худашро нишон дода истодааст. лек боз одамоне пайдо мешаванд мегӯянд ки ин ягон чизи ғайриоддӣ нест, танҳо дар ин ҷо камера вайрон шудаасту халос. лек ба гуфти шумо чӣ дӯстон, фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. роликро бошад дӯстон дар яке аз шаҳрҳои Соединёни Штати Америка ба навор гирифтанд. дар ин ҷо чӣ хеле ки мудда истодем, дар осмон фигурае аст ба мисли фигураи одам, лек хело ҳам бузург. ин чизи хело ҳам аҷиб дар осмон якчанд дақиқа меистаду баъдан нопадид мешавад. лек аз ҳама аҷоибиаш дар он аст ки вақте ки ин нопадид мешавад, дар ҳама шаҳрҳои Соединёни Штат борон меборад. бисёре аз одамҳо дар комментатори ҳамин ролик мегӯянд ки ин фаришта аст, лек бисёраш мегӯянд ки ин монтаж аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин ролик ҳам бошад дӯстон ба мисли ролики пештара. дар осмон як ҷавон як чизи хелоам аҷибро ба навор мегирад. хубтараш як рӯшноӣ хелоам бузургро, ки ин рӯшноӣ дар давоми якчанд сония пайдо мешавад ва баъдан нопадид мешавад. ман ин роликро барои он дар ин топ дохил кардам дӯстон ки вақте ки ман ин сёмкаро пешоварда аз наздик дидам, дар даруни ҳамин рӯшноӣ чизе аст ба мисли одам. лек шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ин дар дасти худи шумо аст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.